Бови Ҳайдар хити бови Тешали гуфтани ду та ҷура буд, як мӯйсафедоя ман 85 рафтагӣ ришои нами қадари. Бови Ҳайдар гов дошта, бови Тешали не. Бови Тешали меомада, хулоси говдоршон мегиранд, кӯ кӯпора, юғу сипор. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёвем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Я пайғоми пагоҳирӯзӣ ба тамоми подписчик ои Шермаҳмади ҷӯ. Бисёр биродаро хоҳиш шуд, ки анекдоти бови Ҳайдар хити бови Тешалӣ нақл кунем. Биродар, хоҳиши ҳар як мухлиси мо иҷро мешавад. Марҳабо. Бови Ҳайдар хити бови Тешалӣ гуфтани ду та ҷура буд, як мӯйсафедоя ман 85 рафтагӣ ришои нами қадари. Бови Ҳайдар гов дошта, бови Тешалӣ не. Бови Тешалӣ меомада, хулоси говдоршон мегиранд, кӯ кӯпора, юғу сипор намхел майдонда ҷуфт мекунанд. Бо бега хонаҳо як рӯз бови Тешалӣ дар сири ҳамун замин ҷуфт кардашанд, дар ҳамун поля мемеза. И аки говдор мебине, ки чулушин ҳами қадарай худоздара. Миёи хона, мусифеди беақл набошӣ, ҳами корро сини зинат нақл мекунӣ. Авқот хурсанд ки оила кесида, гуфта: «Чӣ гапай, мусифед, чӣ гапай?» Афгор афгорбоди гуфта, ҳам бови Тешалӣ дар сири замин мези, худоздара, гуфта, мардинагишин ҳами қадарай. Кампирам кампири хеле нормальный гузаштагӣ дарав орза ҳавосаш шудай. Мусафир саҳар мехезе, гуфта: «Блядь, ҳамира зария сини зина гуфтем да, я бисанҷем ку, чӣ гап меша?» Саҳар барвақт мехезе, гуфта: «Занак бови Тешалӣ меояд, гову битеша. Ма, короче, аду кору бор дорам, вай бирав, ҳамун заминои Исмоилу ҷуфт кидан гирам, ма миём». Хай, бечора мехез, меоя, мераб мерам, та мебуроя, қафои девол мепарам, меои тори ҳамун оғул даместа. Яке бови Тешалӣ меоя: «Янге, янге, куи Ҳайдар бобо?» Гуфта: «Куҷое рафт?» Гуфт, ки бови Тешалӣ омад, гову битеша. «Майли, — гуфта, — биёри анга». Гуфта: «Мо мебурам». Гуфта: «Не, будро, бигӣ, гов худаш мезана». Бечори бови Тешалӣ оғул медурои, кампир айдумаш медурои, анаха маҳкам аймиёш мехаб, ки хатима секс мекунӣ, секс накунӣ, короче, ма чиғир мекунам, шарманда меша қишлоқда. Ха, бечори мусифат дига нито меша, мегире, ҳаме корро мекуна. Кампир хити дардури оғул секс мекуна, кампир роҳат мекуна, хишш болои дарзи алаф думе партаи. Чӣ мега? Мусифат айтор ҳама нигоҳ дора, гуфтай: «Вой, вой, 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 ҳамин мусифати бечорам рост мегуфтай, на самом деле мардакӣ ту калон будай». Бови Ҳайдар айтори ҳамн болохона гуфтай: «Модар тагом, нахоҳ, ма ҳамин риши сифедум хити туро дурӯғ бугум».